низоми хидмат давлатӣ масъулот хеле зиёданд. Масалан, барои муайян кардани собиқаи хидмат давлатӣ, барои муайян кардани яъне ки нафақаш масалан муроҷиат мекунанд. Хуб вазорати идораҳо барои муайян кардани собиқаи хидмат давлатӣ кормандонашон муроҷиат мекунанд. ва дар мазмун ҳамин гуна муроҷиату мактубое ки ворид шуданд дар ҳамин масъала, дар масъалаҳои асосан иҷтимоӣ 401 адада ташкил мекунад. Бевоста шикоятҳо аслан гирем ҳамагӣ муроҷиат ҳастанд. Ҳамагӣ ду шикоят омадааст ба низоми хидмат давлатӣ, дигар инош ҳаминтор муроҷиат ҳастанд. муроҷиату дархост хати мақомоти давлатӣ ва худи хидматхонаи давлатӣ. Ду шикоят, як шикоят аз вазороти нақлиёти ҷануб Торкистон ворид шудааст дар мавриди ҷобаҷоҳгирии кадрҳо ки мавриди сандиш қарор гирифт ва ҳамин ҳолатҳое ки ҷо доштанд бартараф кард. Як шикояти дигар аввали сол омада буд ки дар ҷояш ҳал дар масъалаи нодуруст ҳисоб кардани собиқаи хидмат давлатӣ ки мо ҳисоб кардем, дуруст ҳисоб кардем, дар даст офурдем ва рафтем собиқаи хидмати давлатӣ шуд. ҳамин шикояти бевосита шикоят бошад. Дигар имош балки муроҷиат барои муайян кардани фаъолияташон, собиқаи хидмат давлатӣ, муайян кардани соҳаҳое ки оё ба хидмат давлатӣ просид мешаванд ё намешаванд, чунки низоми хидмат давлатӣ муқаррароти худашро дорад. Барои ҳамин дар доир ба ҳамин ҳолатҳо муроҷиатҳо ворид шуд. Хуб, дар мавриди он ки мо чӣ саҳм мегирем дар бораи масъалаи масалан гӯё ки хариду фурӯши мазҳабҳо, ба мо дар ин маврид мавод ворид нашудааст. Ба мо иттилоъ набудааст ки масалан аслан мазҳабҳо хариду фурӯхтану харида намешаванд. ман бо бори том гуфта метавонам, дар низоми хидмати давлати шаҳрвандӣ мазҳабҳо харидаву фурӯхта намешаванд. ва ҳамин гуна муроҷиат бо ҳамин мазмун ба агентии хидмати давлатӣ